кӯдакону наврасони пойтахт ба истироҳатгоҳҳои тобистона мераванд. Тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе аз 12 июн то 4 август зиёда аз 10 000 нафар кӯдакону наврасони пойтахт ба истироҳатгоҳҳои тобистона фаро гирифта мешаванд. Саёрасияти маорифи шаҳри Душанбе хабар додааст, ки бо мақсади босамар гузарондани таътили тобистона барои кӯдакону наврасони пойтахт 50 истироҳатгоҳҳои тобистона ташкил карда мешавад. аз ҷумла дар 6 майдончаҳои тандурустиву солимгардонӣ назди муассисаҳои таълимии пойтахт, як истироҳатгоҳ дар маркази кӯдакону наврасони шаҳри Душанбе, як истироҳатгоҳ дар назди маркази дарё ва рушди истеъдодҳои назди сароясати маорифи шаҳри Душанбе, инчунин дар истироҳатгоҳи беруншаҳрӣ Шарораи ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва Зимчуруди ноҳияи Шоҳмансурӣ кӯдакону наврасон истироҳат мекунанд. ба иттилои манбаъ, дар истироҳатгоҳи беруншаҳрӣ дар майдончаҳои тандурустиву солимгардонӣ назди муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе кадрҳои роҳбарикунанда, мураббия, омӯзгор ва роҳбарони бадеию варзишӣ таъмин шуда, дар онҳо чорабиниҳои таълимию тарбиявӣ ва фарҳангӣ, ки дар баланд бардоштани сатҳи маънавиёти кӯдакону наврасон мусоидат менамоянд, ташкил карда мешаванд. гуфта мешаванд, ки истироҳати кӯдакону наврасон ба 4 баст ҷудо гардида, давомнакии онҳо 10 рӯзи ройгонро ташкил медиҳад. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.